салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарро бо муҳимтарин хабару рӯйдодҳои рӯз манзуратон мегардонем. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1995-2004 ҷумҳурии тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ. мутобиқи моддаи 7 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мудофиа фармон медиҳад. хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намудаанд, моҳҳои апрел-майи соли 2022 аз сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон, гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои мудофиаи граждании Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бригадаи посбоникунандаи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон, батальони кишоварзии агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба эҳтиёт рухсат карда шаванд. моҳҳои апрел-майи соли 2022 шаҳрвандони ҷинси марди то рӯзи даъват ба синни 18 расида, инчунин шаҳрвандони синни калонтари ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳуқуқи ба таъхир андохтани муҳлати даъват ё озод буданд, аз даъват ба хизмати ҳарбиро надоранд, барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон, гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои мудофиаи граждании Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бригадаи посбоникунандаи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон, батальони кишоварзии агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон даъват карда шаванд. вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон, раисони комиссияҳои даъвати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо бо иштироки намояндагони мақомоти амният ва корҳои дохилӣ даъвати шаҳрвандонро аз ҳисоби интихоби дақиқи даъватшавандагон ба қушунҳои сарҳадӣ, гвардияи миллӣ ва қисмҳои ҳарбии таъиноти махсус бо дар назардошти хусусиятҳои хоси хизмат дар ин воҳидҳо ва дар навбати аввал пуррагардонии онҳо амалӣ намоянд. раисони шаҳру ноҳияҳо якҷо бо комиссариятҳои ҳарбӣ бо дарки масъулият бо мақсади амалӣ намудани муқаррароти моддаи 34 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ даъвати муташаккилонаи шаҳрвандонро ба хизмати ҳарбӣ ба роҳ монанд. вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон омодагӣ ва рафти даъвати шаҳрвандонро ба хизмати ҳарбӣ ба таври васеъ инъикос намуда, хизмати ҳарбиро дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон тарғиб намоянд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон барои муоинаи назоратӣ тиббии даъватшавандагоне ки аз ҷониби комиссияҳои даъвати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо даъват шудаанд, табибону мутахассисони ботаҷрибаро сафарбар намоянд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 4 марти соли 2022.